ҳама чиза гирифтем лоҷон? опадаҷон. дар рӯи мошина соз маҳкам кардӣ? Молодец. апаҷон, худам мо инҳоро фурӯхта наметавонем. ба хона ном бурда наметавонем. бечораи модарам гӯша мемонад. хоҳарҷон, ту зиқ нашав. худованд ҳеҷ касро беризқ намемонад. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. амаҷон бия харед, арзон мекунам. чанд шуд зелен? 1 сомонӣ. тухм помидор. 1 сомонӣ. помидор ҳам 1 сомонӣ. зивачка чанд сум шуд? ҳамаш чанд сум мешавад? 20 сомонӣ. ҳамаша гир мехарӣ. марҳамат амаҷон. ана барои ҳамаш 50 сомон. не амаҷон, бу 20 сомон мешуданд. ин пул зиёд аст. ҳеҷ намекунам. барои ин бозба хоҳарҷони ман ягон чиз мехарӣ. майлаш? раҳмати калом. хоб амаҷон, лабой. чаро мо аз инҳо гирифтем? охир мо ҳама чизро аз бозор гирифтем ку? ҳама вақт ҷони падар ин насиҳати ман дар гӯшат бошад. ҳама вақт аз майдафурӯш чиз кард. ҳар чанде харида бошӣ, ҳар чанде дар хона дошта бошӣ. ба он хотире ки инҳо талбандагиро неву коркиниро интихоб карданд.